ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. айни замон дар стари аэропорт қарор дорем. аз ин тараф фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе ва аз ин тараф робасӯи Хитой бозор. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар қафои Манҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст дар Манҳамин минтақа. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо раҳи калон аст ва хонаи имрӯзамон дар Манҳамин минтақа ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз ду ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар дуюм ошона ҷойгир мебошад. Манҳамин хона дӯстони азиз ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ чорхонага мебошад бо масоҳати 82 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. худи бино аз ду ошона иборат аст. бинои кирпичӣ мебошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хона нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо дӯстони азиз, якуму дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум ҳуҷраи истиқоматӣ хати терраса, дар ин ҷо ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом. хона боз сарай ҳам дорад. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад. якуму дуюм ҳуҷра дурун ба дурун мебошанд. ва ин дуюм ҳуҷра. ва дар дуюм ҳуҷра ман ҳамин гуна балкон аст. ин меҳмонхона мебошад. меҳмонхонаам дӯстони азиз балкон дорад. ман ҳамин гуна балкон аст. хона дута балкон дорад ва якта терраса. ва ин дӯстони азиз чорум ҳуҷра бе таъмир мебошад ва дар даруни чорум ҳуҷра терраса ҳаст. метавонем терраса маҳкам кунем. дар ин ҷо ошхона, ҳаммом ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. нархи хона бошад $58,000, 636,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.